яъне баъди намоиши ин филм шӯҳрати ҳунариро соҳиб гаштанд филми ҷадиде пешкаш месозанд ки пурра дар нақши асосӣ худи Абдурозиқ аст. Burger for breakfast. Hey Abdu. Oh. Hi. You know what is that one thing that people can't say to you? What? You very chalak bro. You very chalak. тамошобинони азиз, ман блогер ва старши директори компания Феберик ҳастам. бисёре ба кори мо боварӣ надоранд. аз ҳамин ҷоҳат барои исботи ин кор мехоҳам як бор дигар зарплати худамро назди шумо бигирам. зарплати 3 ҳафтаи наиван. имрӯза фурсати бисёр муносиби барои бонбон пеш омадааст ки набаромада аз хона танҳо бо телефони дастӣ метавонанд соҳиби туҳфаҳо, даромад ва бонусҳои калон шаванд. аз ҳамин ҷоҳат ман мехоҳам шумо бонбони азизро ба кор дар командаи худам даъват кунам. изофа мекунам ки касоне ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд метавонанд дар рӯзи иршима иштирок карда ва соҳиби туҳфаҳои нақдӣ ва ғайри нақдӣ аз тарафи ман шаванд. барои иттилооти бисёртар метавонед бо рақамҳое ки бар рӯи экран ҳастанд тамос бигиред. ман ҳамаашро барои шумо меомӯзонам. муваффақият ҳаққи шумост. Абдурозиқ ҳаёте нав, зиндагии наву ояндаи дурахшонро интихоб кард. ӯ имрӯз ситора аст. ситораи ҷаҳонӣ ки ҳамеша тариқи интернет аксу видеоҳои ҷолибашро шоҳид мешавем. дар ҳақиқат Абдурозиқ тавонист шӯҳрати беандозаро соҳиб гардад. шоҳиди ин гуфтаҳо шудан хоҳед. ба ёд оред, ӯ имрӯзҳо бо кисвачаро чанд муддат аст ки дар Болливуд ҳамроҳи ситораи машҳури кино Салмон Хон аст. албатта онҳо рӯзҳои наздик филми ҷадиде пешкаш месозанд ки пурра дар нақши асосӣ худи Абдурозиқ аст. Абдурозиқ имрӯз аз пеши чашмони Салмон Хон дур нест. зеро ин ситораи кино Абдурозиқи моро тавонист дар як муддати кӯтоҳ роҳу равиши нақшофарӣ, сурудхонӣ ва аз ҳама муҳимаш забондониро омӯзонад. Абдурозиқ чемпион, яъне дурахшонтарин ситораи ҷаҳонӣ хоҳад гашт. инро ман гуфтаму шумо шунидед. филм саропо пурмоҳтаво буда аз рӯзгори чунин инсонҳои реалӣ ки аз модар чунин ранг ба дунё меояд қисса хоҳад кард. мо пурра шаҳр дода наметавонем, чунки сценарияи филм на дар дасти мо, балки дар дасти худи Абдурозиқ аст. ҳолдонҳо мегӯянд ки ин филм тақдири ситораи ҷаҳонӣ шудани Абдурозиқро ҳал менамояд, яъне баъди намоиши ин филм шӯҳрати ҳунариро соҳиб гаштан рӯи истеъдодҳои Абдурозиқи хурдакак маҳбубияти калон илова месозад. Абдурозиқ дар озмунҳои Ҳиндустон ширкат карда ҳама ҳунармандони машҳури Болливудро моту маҳбуб гардонид. зеро як су ҳунараш, сӯи дигар забондониву ширингуфториаш ҳамагонро мафтун гардонид. акнун пушти дари ин озмунгоҳ одамон навбат меистоданд то бо Абдурозиқи мо як акси хотирмон гиранду ба орзуи деринаашон бирасанд. дар Тоҷикистон низ ин ситораи хурдакак чунин манзалат ва обрӯ дорад. шумо ба ҳунари аслии Абдурозиқ қоил ё на? пас ба мо нависед ё лайк гузоред то бифаҳмем шумо низ мухлиси Абдурозиқ ҳастед ё на. барои граница гузаштан мо акай бахара ба шумо тавсия медодем. бародаро ҳозир ин ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен занг бизанед. ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл айноми канали мо кадоме ки меравад скидка карда мешавад. бародари ба боварияи мошиноша хай дидагӣ бидем. мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ ду ташаффур дора. ҳар рӯза сафар марҳамат ин рақамҳо дода занг. आज नाश्ते में क्या खाया? Burger. You had burger. Burger for breakfast. Hey Abdu. Oh. Hi. You know what is that one thing that people can't say to you? What? You very chalak bro. You very chalak. You wanna fight? You wanna fight? See, I'll show you. रुक जा, अपने को एक इम्पोर्टेंट कॉल करनी है। हेलो भाई, कुछ लोग बवाल दिखना चाहते हैं। मेरे को डरा रहे भाई। भाई चाह रहे हैं ना? बस 2 मिनट में. ओके ब्रो। को बड़े बवाल पसंद है तो वैसे ही हर बॉल बवाल के लिए देखिए डीपी वर्ल्ड ILT 20 क्रिकेट लीग रोज शाम 7:30 बजे Z5 पर एकदम फ्री। डाउनलोड द ऐप नाउ।